салом бинандагони арҷманд, сархати хабарҳост аз Радиои Озодӣ. дар ин барнома дар бораи шурӯи додгоҳи Рустам Саидаҳмадзода маъруф бо номи додраси ҳукмҳои сафед, идомаи задухурдҳои сангин дар Украина дар пасманзари озод шудани Херсон, дар ташкили ҳамлаи Истамбул гунаҳгор кардани Ҳизби Коргарони Курдистон, рӯзи диабети қанд суҳбат мекунем ва хабарҳои дигарро ҳам дорем. имрӯз 14 ноябр дар додгоҳи олии Тоҷикистон мурофиаи Рустам Саидаҳмадзода, додраси собиқи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, шурӯъ шуд, ки бо ҳукмҳои сафедаш машҳур аст. Саидаҳмадзодаро бар асоси 4 моддаи кодекси ҷиноӣ, яъне дидаи дониста расонидани хабари бар дурӯғ, ғайриқонунӣ баровардани ҳукм, баромадан аз ҳадди ваколатҳои мансабӣ ва қаллобӣ ба ҷавобгарӣ кашиданд. худи ӯ ҳамаи ин иттиҳомотро беасос номида рад кардааст. Рустам Саидаҳмадзодаро рӯзи 29 июн дар Душанбе дастгир карданд. номи ӯ соли пеш ва баъди он ки як сокини вилояти Суғдро дар муҳокима бегуноҳ эълон кард, дар сархати расонаҳо қарор гирифт. дар Тоҷикистон ки мақомот додгоҳҳоро озоду мустақил мешуморанд, аммо созмонҳои байналмилалӣ пойбанди ҳукумат медонанд, ҳукми сафед хеле кам содир мешавад. имрӯз 14 ноябр бо ташаббуси Созмони Милали Муттаҳид дар саросари ҷаҳон чун рӯзи мубориза бо диабети қанд эълон шудааст. мутахассисони тиб диабетро аз бемориҳои сангин арзёбӣ мекунанд, ки дар сурати муоинаи саривақтиву муолиҷа метавонад аз он пешгирӣ кард. дар Тоҷикистон на камтар аз 48 000 нафар аз бемории қанд ранҷ мекашанд. як қисми онҳо аз инсулин сӯзандору вобаста ҳастанд, ки барои дар меъёри муайян нигоҳ доштани сатҳи қанд дар бадан ёрӣ мекунад. имрӯз яъне 4 соат баъд дар барномаи ахбори озодӣ мутахассиси тиб Аббоси Таваккулиён аз беморхонаи ба номи Синои Душанбе дар бораи роҳҳои пешгирӣ аз ин беморӣ ва ҳам кӯмак ба онҳое ки аллакай дучори ин беморӣ шуданд маълумот медиҳад. мақомоти Украина мегӯянд, ки ҷангҳои сахте дар шарқ ва ҷануби ин кишвар идома дорад. айни замон ба гуфтаи раис ҷумҳур Владимир Зеленский дар шаҳри Херсон, ки нирӯҳои Русия онро тарк карданд, далелҳои нави ҷиноятҳои ҷангӣ ошкор мешаванд. Зеленский зимни муроҷиати видеоии шаби 13 ноябр гуфт, муфаттишон то кунун 400 мавриди ҷиноятҳои ҷангии Русияро ошкор карданд. ӯ гуфт, ҷасади ғайринизомиён ва сарбозонро ёфтанд. тасдиқи ин иддаоҳоро аз манобеи мустақил имконпазир нест ва Русия мегӯяд нирӯҳояш ғайринизомиёнро ҳадаф қарор намедиҳад. баъди ҳамлаҳои ҷавобӣ ва пешравиҳои нирӯҳои Украина, мақомоти Русия эълон карданд, ки нирӯҳояшонро аз шаҳри Херсон берун мебаранд. Русия ин шаҳр ва маркази вилояти Херсонро дар рӯзҳои аввали ҳамла ба Украина дар моҳи феврал ишғол карда буд. вазири корҳои дохилии Туркия Сулаймон Сойлу имрӯз аъзои Ҳизби Коргарони Курдистонро ба ҳамлаи маргбор дар Истамбул муттаҳам кард. дар ин ҳамла рӯзи 13 ноябр 6 кас куштаву 10 нафар маҷрӯҳ шуданд. Сойлу гуфт, ки то ҳол 22 нафарро боздошт карданд ва маҳз яке аз онҳо бомбаро дар хиёбони Истиқлоли Истамбул гузоштааст. Сойлу гуфт, ки амри анҷоми ин ҳамларо аз шаҳри Кӯбонии Сурия ба даст оварданд. мақомоти Туркия гуфтанд, ки гумонбаре, ки бомбаро ҷойгузорӣ карда буд, зан мебошад. Туркия солҳост алайҳи Ҳизби Коргарони Курдистони Сурия мубориза мебарад. мақомоти Туркия бомбгузориро ҳамлаи террористӣ хонданд. Туркия солҳои 2015-2017 саҳнаи чандин таркишҳои хунин тавассути Доиш ва гурӯҳҳои дигар будааст. нашри видеое аз саҳнаи эҳтимолии қатли як зархариди гурӯҳи Вагнер, ки ба Кремлин наздик аст, бисёриҳоро дар шабакаҳои иҷтимоӣ таконзада кардааст. видеои шоми шанбе дар Телеграм пахш шуд. дар ин видео қатли бераҳмонаи Евгений Нужин тасвир ёфтааст, ки ба сараш бо путк ё болғаи сангин мезананд. ба навиштаи бахши русии Радиои Озодӣ, Евгений Нужин пеш аз пайвастан ба гурӯҳи Вагнер дар як зиндони Русия барои куштор адои ҷазо мекард. моҳи сентябр ӯ худро ба украиниҳо таслим кард ва дар як суҳбаташ бо журналисти украинӣ ҷанги Русия алайҳи ин кишварро маҳкум намуд.
дар видеои Нужен мегӯяд ки ӯро 11 ноябр дуздиданд ва ба таҳхонае бурданд ки зоҳиран инҷо муҳокима мекунанд. баъд ин бо путк ба сараш мезананд. Евгений Пригожин ки яке аз муассисони Вагнер ба ҳисоб меравад, аз соҳибкорони наздик ба президенти Русия Владимир Путин буда зиндониҳоро барои ширкат дар ҷанги Украина ҷалб мекунад. ва ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба қурби асъор. имрӯз 14 ноябр Бонки Миллии Тоҷикистон қурби 1000 рубли русиро 164 сомонӣ, $1 амрикоиро 10 сомонию 21 дирам ва 1 евроро 10 сомонию 52 дирам муайян кардааст. эҳтимолан қурб дар бонкҳои тиҷоратӣ як каме фарқ кунад. ин буд сархати чанд хабари ин соат. 4 соат баъд дар барномаи ахбори озодӣ гузоришҳои муфассали рӯз тақдим мешаванд. То баъд.